хоҷагии деҳқонӣ азизулло яке аз хоҷагиҳои пешқадам дар самти ангурпарварӣ дар ноҳияи дӯстӣ ба шумор рафта, аҳли заҳмати он таҷрибаи бои нигаҳубин ва парвариши ангурро соҳибанд. хоҷагидорон дар майдони 2 гектар тогзор бунёд намуданд, ки дар он навъҳои гуногуни ангури хушсифати ватанӣ аз ҷумла ҳусайнии сиёҳу сафед, ҳусайнии маҳаллӣ, шоҳона, оқпар, чиликӣ, президентӣ ва ғайра парвариш карда мешавад, ки тибқи нишондодҳо ҳосили фаровон ва ҷавобгӯ ба талаботи содиротӣ мебошад. заҳматкашони ноҳияи дӯстӣ мувофиқи дастуру супоришҳои раёсати кишоварзии вилоят бояд ки 3500 тонна маҳсулотҳои кишоварзӣ ба хориҷи кишвар содирот мекардем. айни ҳол мо аллакай 3250 тонна мо содирот ба дигар ҷумҳуриҳо кардаем. дар дигар хоҷагиҳои деҳқоние ки мисол мо ангур дар он ҷо парвариш мекунем, айни ҳол содирот рафта истодан. дар ҳар як хоҷагӣ ҳисоби соҳибкорони ватанӣ омада сифат, намуд ва таъму лаззати ин меваро дида онҳо шаҳрнома баста истоданд. дар рӯзҳои наздик аз ҳисоби мисол ангур ё дигар маҳсулотҳо мо метавонем ки содиротро дар вилоят иҷро намоем. ноҳияи дӯстӣ ки аз гармтарин минтақаҳои вилояти хатлон ба ҳисоб меравад, нисбат ба дигар шаҳру ноҳияҳо сабзишу нашъунамои ҳама гуна маҳсулот барвақттар мушоҳида карда мешавад. айни замон дар хоҷагии деҳқонии азизулло қисмати беши навъҳои ангур пухта расиданд, ки токпарварон ният доранд ҳосили онро пешниҳоди сокинон намоянд. оиди васеъ намудани майдонҳои боғу тогзорҳо дар ноҳияи дӯстӣ чораҳои зарури андешида шуда истодааст. айни ҳол дар ноҳияи дӯстӣ мо дар хоҷагии деҳқонии азизулло қарор дорем. дар ин ҷо қариб 8 намуди ангурҳо парвариш карда мешавад. ба ғайр аз ин, аз ин ангурҳо қаламча барои зиёд кардани ин навъи ангурҳо парвариш карда истоданд. чӣ хело ки шумо дида истодем, айни ҳол ин майдони тогзор аллакай пухта расидааст. шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон метавонанд ки инҳоро ба бозорҳои дохили кишвар ва шаҳри бохтар ва шаҳри душанбе пешниҳод намоянд, инчунин барои содирот намудан ба ҷумҳуриҳои ҳамсоя. боғу токпарварӣ яке аз самтҳои муҳими соҳаи кишоварзӣ маҳсуб гардида, ҷиҳати ғанӣ гардонидани сабати истеъмолии сокинон бо меваҷот ва афзун намудани имкониятҳои содиротии мамлакат, инчунин бо кори доимию мавсимӣ ҷалб кардани аҳолӣ мавқеи муайянро ишғол менамояд. баҳри афзун намудани ҳаҷми истеҳсоли мева ва рушд бахшидани соҳаи боғу токпарварӣ, деҳқонони бо таҷрибаи ноҳия вобаста ба имконот ва бо назардошти иқлими мусоид майдонҳои боғҳои мевадиҳандаро ҳамасола зиёд менамоянд. хоҷагии деҳқонии файзобод воқеъ дар ҷамоати деҳоти Анористон 4 сол қабл дар масоҳати 3 гектар замин парвариши ниҳоли шафтолуро ба роҳ мондаанд, ки имрӯз самараи хуб ба бор овардааст. хоҷагии деҳқонии файзобод масоҳати умумияш 10 гектар замин мебошад. аз он ҷумла 3 гектар боғи шафтолу дорем. 15 намуд шафтолуи ҳархела. аз моҳи июн сар карда то моҳи октябр дар боғи мо шафтолу мебошад. харидорони шафтолу худашон ба сари замин омада бо нархи дилхоҳ чинда мебаранд. бо даҳҳои имсола барои шафтолу мусоид омада бениҳоят ҳосил хуб мебошад. хоҷагии деҳқонии мазкур аз 10 гектар замин иборат буда, дар он кишту парвариши ғалладонагиҳо ва зироату сабзавоти гуногун низ ба роҳ монда шудааст, ки аз ин ҳисоб ҳамасола ҳосили фаровон ба даст оварда мешавад. имсол 2 гектар пиёзи барвақтӣ кишт кардем, ки баъд аз кишти пиёз ҳосилро ҷамъ намуда маккаи дон кишт кардем. 1 гектар чормағзи заминӣ кишт кардем. қариб 2 гектар полизӣ доштем.